салом дӯстон, бозии сол дар мамлакати футбол баргузор шуд. Дар он ғолиб маълум нагардид. Вазъият бетағйир боқӣ монд. Дар панҷ бозии охири ин дастаҳо ғолиб муайян намегардад. Пеп Гвардиола дар ҳақиқат бар зидди Ливерпул позар, яъне противоят ёфтааст. Кевин Де Брюйне дар 4 бозии охир пайҳам ба дарвозаи Ливерпул гол мезанад. Аз Сити ҳамчунин Жезус гол зад. Ливерпулро аз мағлубият ду маротиба Жота ва Мане наҷот доданд. Дар ҳақиқат ин беҳтарин бозӣ дар мавсими ҷории Премер Лига буд ва акнун ҳамаи умед ба дастаҳои дигар аст ки дар 6 бозии боқӣ монда ҳам Ливерпул ва ҳам Сити барои иштибоҳ кардан ҳақ надоранд. Бозиҳои Ливерпул мушкилтар аст, махсусан бо Тоттенхем. Сити бошад дар даври охир меҳмони Астон Вилла мешавад ва аз Жерард ҳама талаб хоҳанд кард ки қарзи худро дар назди дастааш иҷро намояд. Шумо чӣ фикр доред? Кадом даста барои чемпионӣ арзанда аст? Аз натиҷаи бозии имшаба қаноатманд ҳастед? Андешаҳои худро дар комментарӣ нависед. Агар обуна нашуда бошед, зудтар инро ислоҳ кунед. Мо бошем ба пешниҳоди хабарҳо оғоз мекунем. Дӯстон, ба наздикии моро бозиҳои ҷавобии Лигаи Чемпионҳо интизор аст. Реал дар Сантьяго Бернабеу Челсиро пешвоз мегирад. Оё шогирдони Тухел тайёранд барои ғолибият? Бензема ин маротиба чанд гол мезада бошад? Ана дар рақобати Атлетико ва Сити ҳеҷ чиз гуфта намешавад. Дастаи Симеоне дар бозии аввал ҳатто як зарба сӯи дарвозаи шаҳриё надоранд. Оё дастаи мадридӣ метавонад ин ҳолатро тағйир диҳад? Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Собиқ бозингари дастаи Ливерпул Майкл Оуэн дар бораи масъалаи Муҳаммад Салоҳ ва шартномаи нави ӯ бо дастаи Ливерпул андешаи ҷолибро баён кард. Ӯ дастаи Манчестер Ситиро яке аз вариантҳои хуб барои футболбози мисрӣ ном бурд. Ин дар ҳолест ки Ливерпул вақтҳои охир бо Сити ду рақиби ашадӣ табдил ёфтаанд. Ман дар ҳайрат хоҳам монд агар Салоҳ шартномаи худро бо Ливерпул тамдид накунад. Ӯ бояд ба кадом даста равад? Дар чунин ҳолат аз Ливерпул равад бар зиёни худи ӯ мешавад. Тасаввур кунед ки Салоҳ ба ҳар дастае наравад, ин ё қадам ба сатҳи баробар ва ё қадам бо ақиб хоҳад буд. Агар Салоҳ ба Манчестер Сити гузарад, ин қадам ба сатҳи баробар бо Ливерпул хоҳад буд. ғайр аз Сити гузариш ба дастаҳои дигар қадам ба ақиб хоҳад шуд. Дар олам ба мисли ин ду даста дигар тимҳои қавӣ вуҷуд надоранд. айни ҳол дар ҳамаи олам Ливерпул ва Сити ду дастаи беҳтарини олам мебошанд. моро лозим аст то интизор шавем, чунки чунин мавзӯъ дар 1-2 соат ҳал намешаванд. барои иҷрои онҳо вақти зиёд лозим аст. гап сари яке аз бозингарони беҳтарин ва шартномаи ӯ бо клуби бузургтарини олам мебошад. онҳо шартномаи беҳтаринро барои Салоҳ омода карданиам ва ин вақт талаб мекунад. ба назари ман дер давом кардани ин мавзӯъ бо дар назардошти сатҳи даста ва худи футболбоз кори оддӣ аст, гуфт собиқ ҳамлагари Мерсайдиҳо. фаромӯш намекунем ки шартномаи кунунии Салоҳ тобистони соли 2023 ба анҷом мерасад. қарордоди нави ӯ то ҳол имзо нашудааст ва ин вақтҳои охир мавзӯи духтарин дар Ливерпул аст. аслан Оуэн шояд ба Гвардиола як хабари хуб расон. дар мавзӯи шартномаи нави Салоҳ нофаҳмиҳо хеле зиёд ҷо доранд. Пеп метавонад ба дастаҳои дигари талабгори Салоҳ ҳамроҳ шавад. шояд то ин дам мутахассиси испанӣ дар ин бора андеша намекард, вале ҳамакнун варианти хуби ҷалби беҳтарин футболбози Ливерпул пайдо мешавад. бо ин роҳ Гвардиола метавонад сифати бозии рақиби асосии худро дар Англия хеле заиф намояд. аммо хабари нав баромад ки Салоҳ ба шартномаи пешниҳодкардаи Ливерпул розӣ шудааст ва тибқи он футболбози мисрӣ дар як ҳафта 400 000 фунт стерлинг кор хоҳад кард. мебинем ку чӣ гап мешавад. Барселона барои фасли тобистон аллакай дарк кардааст ки кадом футболбоз мақсади асосии трансферӣ хоҳад шуд. ин на Левандовски, на Салоҳ ва на Мессиу Роналдо ҳастанд. гап сари футболбози бо маҳорати дастаи Лейпциг Кристофер Нкунку меравад. албатта ба монанди дигарон пиари зиёд надорад ва аз ин рӯ ба ҷомеаи васеъи футболбозон шинос нест. натиҷаҳои Нкунку дар мавсими ҷорӣ дар баробари беҳтарин бозингарон ҳастанд. ин футболбоз дар Лигаи Чемпионҳои мавсими ҷорӣ бар муқобили ПСЖ ва Манчестер Сити бозиҳоро нишон дод ки ҳатто даҳони Гвардиола ва Почетино боз монд. акнун Барселона ӯро тобистони соли ҷорӣ ба ҳайат ҷалб хоҳад кард ва аммо харидани Нкунку кори саҳлу сода нахоҳад буд. пеш аз он бояд ба нархи ӯ таваҷҷӯҳ кард. ӯ бо Лейпциг шартнома дорад ва барои ҷалби ӯ каталониҳоро лозим аст ки хазинаи худро кушоянду маблағи зиёд сарф намоянд. арзиши ӯ айни ҳол 70 миллион евро гуфта мешавад, лекин нархи якум аст. аз ин кам Лейпциг ӯро намефурӯшад.
гап сари он меравад ки барселона ягона талабгори ӯ нест. ҳамчунин псж ва ювентус ҳам ба бозингари фаронсавӣ мароқи хуса зоҳир намуданд. яке аз афзалиятҳои асосии Нкунку барқарор ва устувор бозӣ карданаш аст. ӯ беҳтарин бозингари Лейпциг аст ва ин статусро тақрибан дар ҳамаи бозиҳо таздиқ карда тавонист. ҳамин аст ки дастҳои абари аврупоӣ омода ҳастанд ки ӯро бо оғӯши гарм пешвоз гиранд. ювентус ва псж ба ҷавонон такя мекунанд. аллакай маълум аст ки дар париж аз мавсими оянда роҳбарият нақша дорад ки ҷавононро истифода барад. яке аз мақсадҳои асосӣ Нкунку аст. яъне на танҳо барса ин хоҳишро дорад. Нкунку аз псж ҳамчун футболбози нолозим рафту метавонад баъси яке аз беҳтаринҳо баргардад. рақобати асосӣ барои ҷалби Нкунку маҳз байни ҳамин ду даста барселона ва псж идома хоҳад ёфт. овозҳо дар бораи Мбаппе дар ҷони ҳама зада аст, аммо чӣ хел мешавад вақте ки мо дар бораи беҳтарин бозингари ҷаҳон гап назанем ки ин хабарҳо дар бораи ояндаи футболбози фаронсавӣ мебошад. Килиан Мбаппе метавонад дар сафи дастаи псж боқӣ монад. эҳтимоли ин чиз вуҷуд дорад ва парижиҳо кӯшиши онро доранд ки бо тамоми роҳҳои мавҷуд буда беҳтарин футболбози худро дар ҳайат нигоҳ доранд. псж омода аст ки ҳам худи Мбаппе ва ҳам волидайнонашро хеле бой кунад. мақсади псж нигоҳ доштани Мбаппе ба ду мавсими дигар аст ва онҳо ин нақшаро татбиқ кардан омода ҳастанд ки моли қонунро ба Мбаппе диҳанд. айни ҳол псж ба ҳамлагари 23 сола пешниҳодӣ кардааст ки қисми бештари футболбозон беандеша онро қабул мекарданд. тасаввур кунед ки агар ӯ шартномаи нав бо парижиҳо имзо кунад, дарҳол 180 миллион евро хоҳад гирифт. ин маблағи андаку мандак нест. гузашта аз ин агар Мбаппе дар шаҳри париж истад, ба волидайнаш 25 миллионӣ пардохт мешавад. яъне падару модари Килиан аз монданаш 50 миллион евро хоҳад гирифт. бо ин роҳ псж мехоҳад дар Мбаппе эҳсосоти нигоҳу бин кардани падару модарро бедор кунад. сухани волидайн дар назди Мбаппе қадру манзала дорад. псж омода аст то ҳамаи роҳҳоро истифода барад. мебинем ки онҳо ҳатто наздикони Мбапперо дар ин нақша мавриди истифода қарор медиҳад ё ин ки не. қавон парижиҳо ба Мбаппе танҳо барои як имзо мондан ба шартномаи нав 125 миллион пешниҳод карданд, вале амлагари фаронсавӣ онро рад намуд. новобаста ба чунин пешниҳоди равғанин барои Мбаппе варианти Реал Мадрид дар нақши аввал хоҳад истод. гуфта мешавад ки чанд моҳ пеш шартҳои молиявии шартнома бо мадридиҳо аллакай ҳаллу фасл шуданд, вале баъд аз чунин пули калони пешниҳод кардаи псж Мбаппе нақша дорад ки бо Реал шартномаро аз сари нав бинад. ин ҳолат метавонад байни ҷонибҳо нофаҳмоиро ба миён орад. агенти Мбаппе волидайнаш мебошанд ки дар бораи ояндаи ӯ фикрҳои тавоввудшаванда доранд. новобаста ба ҳама дар Мадрид оромиро ихтиёр карданд ва бар онанд ки Мбаппе аз ин пешниҳодҳо саргарангу вайрон нахоҳад шуд. бо сабаби диққати 1 дараҷа ба Мбаппе клуби Реал ҳатто таваҷҷӯҳашро ба Холланд камтар кард то пеш аз ҳама мавзӯи Мбапперо ҳал кунаду баъдан ба масъалаи Холланду дигарон дахолат мекунад. ба ҳамин таом дӯстон боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обножданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародаром, то боздид.